салом алейкум. барномаи хабари Паём Ньюз аст. барномаро ба шумо Фирӯз Ҳоҷиев ироа мекунад. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. қирғизистон марзбони кушташудааш дар марзро қадрдонӣ кард. ин дар ҳолест ки ҷониби Тоҷикистон ба ҳеҷ шаҳрванди ҷабрдидааш дар муноқишаҳои марзӣ то ҳол кӯмаке накардааст. додгоҳи низомии Душанбе ба ҷои 600 000 сомонӣ даъвогӣ барои Комил Ҳоҷаназаров, сокини 31 солаи ноҳияи Ашт, ки бар асари шиканҷа ва хушунати Истамзода Машраф ва 3 корманди дигари интизомӣ ва амниятӣ худкушӣ карда буд, танҳо ба пардохти 6000 сомонӣ муодили $600 мувофиқат кард. Садриддин Муллоев, ки ба умеди баъдаи афви мақомоти Тоҷикистон довталабона аз Туркия ба кишвар бозгашт, то ба ҳол дар интизори содир шудани ҳукм дар боздоштгоҳ қарор дорад. мепардозем ба шарҳи хабарҳо. марзбони қирғизӣ ҳангоми муноқиша дар марз ҳалок шуда бо медал қадрдонӣ шуд ва ҳамчунин ба оилаи онҳо барои харидани манзил беш аз $28000 маблағ ҷудо гардид. ин ҳам дар ҳолест ки ҷониби Тоҷикистон ба ҳеҷ шаҳрванди ҷабрдидааш дар муноқишаҳои марзӣ то ҳол кӯмаке накардааст. президенти Қирғизистон Сооронбей Жээнбеков ба ҳамсари марзбон Равшан Муъминов, ки моҳи сентябр зимни муноқиша дар сарҳад бо Тоҷикистон ҳалок шуд, медали Эрдик, яъне медали ҷасорат супурд. дар ин бора хабаргузори Фергана хабар дода менависад: президенти Қирғизистон ба Муҳайё Муъминова, ҳамсари марҳум, ҳамдардӣ изҳор намуда қайд кард, ки Равшан Муъминов баҳри ҳифзи марзҳои кишвар ҷон бохт. медал пас аз марг барои ҷасорату шуҷоат ҳангоми иҷрои қарзи ҳарбӣ тақдим шудааст. ҳамчунин ба оилаи Муъминовҳо, ҳамсару 3 фарзанд ва модари пираш барои харидани манзил 2 миллион сом муодили $28600 маблағ ҷудо шуд. муноқишаи охир дар сарҳади байни Тоҷикистону Қирғизистон 16 сентябр бо истифода аз силоҳ рух дод. дар натиҷа 3 низомии Тоҷикистон ва 1 сарбози Қирғизистон ҳалок шуданд. ҳамчунин аз ду ҷониб сокини осоишта ҷароҳат бардоштанд. ғайр аз ин, боз 5 нафар сарбозу афсари Тоҷикистон ҷароҳат бардоштанд. вазорати тандурустии Қирғизистон низ аз 13 нафар захмишудагон хабар дод. ҷониби Тоҷикистон то ҳол дар ин 12 солаи баҳсҳои марзӣ бо қирғизҳо ба ҳеҷ ҷабрдидаи ҷуброн пардохт накардааст. дар муноқиша бо ҳамсояҳо даҳҳо сокини ноҳияи Исфарову Бобуҷон Ғафуров ҷони худро аз даст додаанд ё хонаҳояшон сӯхтаву вайрон карда шудааст. баръакс, мақомоти амниятиву интизомии Тоҷикистон ба ҷои дастгирии онҳо, ки аз марзу бум ва хонаҳояшон дифоъ мекунанд, онҳоро таъқиб мекунанд. қобили зикр аст, ки Тоҷикистон ва Қирғизистон 976 километр марзи муштарак доранд, ки танҳо 504 километри он аломатгузорӣ шудааст. дар ин ҳолат 472 километри дигари сарҳади давлати миёни ду кишвар номуайян боқӣ мемонад. ин ҳолат боиси баҳсу муноқишаҳои зиёд миёни сокинони минтақаҳои назди сарҳадӣ мешавад. аз оғози соли 2019 дар сарҳади давлатҳо беш аз 10 низоъ, аз ҷумла бо талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шудааст. додгоҳи низомии Душанбе бо пардохти 6000 сомонӣ муодили $600 барои Комил Хоҷаназаров, сокини 31 солаи ноҳияи Ашт, ки бар асари шиканҷа ва хушунати Истамзода Машраф ва 3 корманди амнияти дигари интизомӣ ва амниятӣ худкушӣ карда буд, мувофиқат кардааст. таври эътилофи зидди шиканҷа дар Тоҷикистон дар сомонааш навиштааст: вакилони мудофиаи Комил Хоҷаназаров, ки дар асари шиканҷа худкушӣ кардааст, хостори пардохти маблағи 600000 сомонӣ ба хонаводаи вай шудаанд, ки додгоҳ танҳо бо маблағи 6000 сомонӣ мувофиқат кардааст. аз ин рӯ, вакилони мудофиаи ин хонавода бо эътироз ба ҳукми додгоҳи низомии шаҳри Душанбе эълом карданд, ки алайҳи ин ҳукм ба додгоҳи олии Тоҷикистон шикоят хоҳанд кард. Хоҷаназаров қабл аз худкушӣ як навор сабт карда буд, ки онро сомонаи ахборрасонаӣ кард, ки дар он иллати худкушӣ шиканҷа ва озори азият шуданаш нақл шуда буд. пас аз интишори ин навор, қабри Комил Хоҷаназаров шикоф ва ҷасади ӯ берун кашида шуда мавриди санҷиш қарор гирифт ва осори шиканҷа ошкор шуд. додгоҳи низомии вилояти Суғд 3 афсари корманди интизомӣ ва амниятии ин минтақаро ба иттиҳоми шиканҷаи Комил Хоҷаназаров
ба 13 ва 12 соли зиндон маҳкум карда буд. аммо фармоишгари асосии шиканҷа Истамзода Машраф Истамӣ ба ҷои ҷазо гирифтан ба вазифаи баланд рафт. наздикони Садриддин Муллоев, ки ба иттиҳоми узвият дар созмони мамнӯи ҷамоати таблиғ дар Тоҷикистон зиндонӣ аст, аз тӯлонӣ шудани раванди додгоҳ ва надоштани иҷоза барои мулоқот бо ӯ ибрози нигаронӣ карданд. Садриддин Муллоеви 35 сола ба умеди ваъдаи афви мақомоти Тоҷикистон довталабона аз Туркия ба кишвараш бозгашта ва 21 сентябр боздошт шудааст. додситони кулли Тоҷикистон алайҳи Муллоев ба иттиҳоми мушорикат дар фаъолияти гурӯҳҳои террористӣ ва ҷалби ҷавонон ба узвият дар ин созмонҳо парвандаи ҷиноӣ ташкил додааст. намояндаи додситонӣ дар додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе моҳи октябри имсол барои Муллоев ҳукми 18 соли зиндон дархост кардааст. аммо бастагони Муллоев мегӯянд, ки иҷозаи мулоқот бо ӯро надоранд ва вакили мудофиаи ӯ низ муддатҳост, ки муваффақ ба дидор бо ӯ нашудааст. ҳуқуқдонон мӯътақиданд, ки дар Тоҷикистон барои афроди муттаҳам ба бандҳои марбут ба терроризм ва татбиқи қонуни афви умумӣ душвор аст. аммо додгоҳ метавонад бо дар назар гирифтани бозгашти довталабонаи Муллоев ба кишвар ва ибрози пушаймонии вай аз узвият дар созмони мамнӯи ҷамоати таблиғ барои ӯ ҳукми сабуктаре содир кунад. Муллоев падари 4 фарзанд ва домоди Мулло Ҳайдар Шарифзода аз рӯҳониёни минтақаи Кӯлоб аст, ки ба гуфтаи бастагонаш дар соли 2013 аз Тоҷикистон ба Русия ва баъдан ба Туркия рафтааст. акнун хабари варзишӣ. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон Сомон Маҳмадбеков паҳлавони ҷавони тоҷикро беҳтарин варзишгари ҷавони соли 2019 эълон кард ва бо 50,000 сомонӣ ҷоиза ӯро сарфароз гардонид. маросими эътои ҷоизаҳои соли кумитаи ҷавонон ва варзиш рӯзи 24 декабр дар кохи Суруш доир шуд. Сомон Маҳмадбеков нахустин варзишгари тоҷик аст, ки моҳи октябри соли 2019 дар қаҳрамонии ҷаҳон байни ҷавонон дар гӯштини дзюдо унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овард. Сомон Маҳмадбеков дар шаҳри Иркутски, Русия зиндагӣ мекунад. Сомон таҳти раҳбарии амакҳояш машқи гӯштин мекунад, вале чандин пешниҳоди ҳунарнамоӣ аз номи Русияро рад карда, дар мусобиқоти байналмилалӣ таҳти парчами Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад. чиптаҳои набарди Конор Макгрегор бо Дональд Сенронии амрикоӣ бо лақаби «Ковбой», ки моҳи оянда баргузор хоҳад шуд, рӯзи 23 декабр дар ҳудуди ҳамагӣ 3 дақиқа ба фурӯш рафтааст. зимнан арзиши ҳар як чипта $350 амрикоӣ муқаррар шудааст. набарди Конор ва Сероне дар доираи рақобати UFC 246 санаи 18 январи соли 2020 дар шаҳри Лас-Вегаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико доир мешавад. толори варзишӣ дорои 20,000 ҷойи нишаст буда, аллакай тамоми курсиҳо банд шудаанд. Конор Макгрегор собиқ қаҳрамони муҳорибаҳои омехта, қаҳрамони 2 категорияи вазнӣ, баъди шикасташ аз Ҳабиб Нурмагомедов омода ба ринг мебарояд. инҷо ниҳояти барномаи имрӯзаи мост. пахши тугмаи лайк ва зангуларо фаромӯш накунед. муваффақ ва сарбаланд бошед.